Audio Jungle. Audio Jungle. салом алейкум дӯстони азиз, ин ҳаст барномаи талант дар канали GoalTG. дар ин барнома мо дар бораи варзишгароне ки ҳоло ҷавонанду аммо маҳорати хуб доранд ва дар оянда метавонанд ситораи варзиш шаванд ба шумо маълумоти пурра медиҳем. қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо футболбози 15-солаи дастаи ҷавонони Барселона Хави Симонс. шинос шавед. Лео Месси, Андрес Иньеста, Хави Эрнандес, Карлес Пуйол, Пеп Гвардиола, Жерар Пике ва Серхио Бускетс яке аз беҳтарин сабақгирандагони Академияи Барселона яъне ки Ла Масия ба ҳисоб мераванд. баъд аз 10 солаҳо дар ҳисоби онҳо Хави Симонс хоҳад буд. бовар кунед. Хави Симонс 21 апрели соли 2003 дар шаҳри Амстердам дар оилаи футболбози холландӣ Реҷилио Симонс таваллуд шудааст. падари ӯ тамоми зиндагиашро ба касбаш бахшида дар дастаи Нидерландҳо бозӣ мекард ва дар Академияи Аякс устоди варзиш буд. Реҷилио ва занаш Пегги ҳардуяш мухлиси ашадии Барселона ва Хави Эрнандес мебошанд. бинобар ин номи навзодашонро Хави гузоштаанд. баъд аз тарк намудани касбаш Реҷилио оилаашро гирифта ба шаҳри Рохалеси Испания кӯчид. онҷо Хави қадамҳои аввалини худро дар футбол дар Академияи дастаи Депортиво Тадер гузошт. дар синни 7-солагиаш Хави дар мактаби машҳури Барселона Ла Масия дохил шуд. бояд беҳад боистеъдод бошид то ин ки Барса дар чунин синну сол ба ту назар кунад. Хави Симонс истеъдоди махсусро дорост. дар Барселона мегӯянд ки ин писар ҳамчун собиқадорони футбол бозӣ мекунад. ӯ бениҳоят тез, чолок ва зудҳаракат мебошад. сифати пешвоиро низ дорад. ба синну солаш назар накарда аз шариконашро ташвиқ ва шод кардан шарм намедорад. ақлонияш бошад ба ҳамаи даста паҳн мегардад. ӯро одатан ба қаҳрамонҳои Барселона Хави Эрнандес ва Иньеста баробар мекунанд, вале Симонс аз онҳо бо тарз ва фаъолияти бозиаш фарқ мекунад. Симонс бо ғазаб бозӣ мекунад. тавре ки ӯ дар майдон бозӣ мекунад одамонро ба ҳайрат меорад ва ҳатто ҳолати ҷисмонияш ба назар намерасад. дар ҳар як қисми майдон Симонс 100% ҳаракат мекунад ва аз муорибаи қавӣ наметарсад. ҳайратовар нест, зеро ӯ дар Академия капитан буд, яъне ки сардори даста. баъди 8 соли фаъолияташ дар Ла Масия Хави исбот намуд ки дар Барселона як ситораи нав пайдо шуд. дар ҳар гуна мусобиқаҳои байналмилалӣ ӯро ҳамчун беҳтарин бозингари мусобиқа ба ҳисоб мебаранд. соли 2016 дастаи ҷавонони то синни 13-солаи Барселона якумин бор дар яке аз калонтарин мусобиқаҳои ҷавонон дар Аврупо иштирок намуданд ва дар ин мусобиқа бо шарофати капитанашон Хави Симонс ғолиб баромаданд. Хави Симонс мегӯяд ки барои ӯ муҳим он аст ки тӯпро ба бозингари дастааш равон кунад, на ин ки худаш гол занад. Хави кӯшиш мекунад ки бо даста пеш равад, на танҳо худаш. фикрронии Хави баркамол аст. ӯ якчанд забонро медонад ва аз машҳур будан худдорӣ мекунад. имрӯзҳо дар инстаграми Хави 1,3 миллион муштариён фаъолият доранд ва аз пушти рафти зиндагиаш мепоянд. ширкатҳои варзишӣ низ ба ӯ назар мекунанд ва ҳоло Хави бо ширкати Nike шартнома дорад. ҳар як дастаҳои машҳур кӯшиш мекунанд ӯро ба дастаи худ дароранд ва пешниҳодҳои муфиде ба ӯ пешниҳод мекунанд, вале дастаи Барселона ба падару модари Хави ваъда додааст ки писарашон дар ин даста ба қуллаҳои баланд хоҳад расид. дар Испания дар 16-солагиашон ба футболбозон имконият пайдо мегардад ки шартнома банданд ва аз ин лиҳоз Барселона баъд аз 1 сол метавонад бо Хави шартнома бандад ва ором бошад. Хави Симонсро ояндаи ҷолибе дар ин даста интизор аст. боварӣ дорем ки ӯ яке аз беҳтарин бозингарони футболи ҷаҳонӣ хоҳад гашт. имрӯзҳо аллакай агенти машҳур Мино Райола тайёрӣ барои шартномаи Хави дида истодааст, то ин ки баъд аз шартномабандӣ ӯро ба зинаи баланд бардорад. ба ҳамин барномаи мо ба охир расид бародаро. кадом варзишгари ҷавону
пурмаҳоратеро ки дар борааш маълумоти пурра гирифтан мехоҳед дар комментария нависед ва мо ҳатман ба хости дили шумо кор мекунем. То барномаҳои нав.